мувофиқи нишондиҳандаҳои бисёрсолаи олимони соҳа давомнокии давраи ҳарорати ҳаво баъд аз давраи зироати тирамоҳӣ дар вилояти Суғд 100-110 рӯз, водии Ҳисор 120-130 рӯз ва минтақаҳои Бохтару Кулоби вилояти Хатлон 140-150 рӯзро ташкил медиҳад. Ин миқдор рӯзҳо имконият медиҳад, ки аз заминҳои обӣ 3-4 ҳосил гирифта шавад. дар паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд гардиданд, ки яке аз масъалаҳои асосии пешрафти иқтисодии иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон ин соҳаи кишоварзӣ ба шумор рафта, дар таъмини амнияти ғизоии кишвар, яъне ки саҳми арзанда мегузорад. ва спорӣ шуд дар паёмҳои навбатӣ, ки яке аз масъалаҳои асосӣ имрӯз барои ҳар як муассисаи илмӣ, кормандони комплекси агросанитари Тоҷикистон, ин пеш аз ҳама яъне ки самаранок ва мақсаднок истифода бурдани заминҳои корам, на танҳо заминҳои обӣ, балки заминҳои лалмӣ, инчунин гирифтани 3-4 ҳосил аз киштии такрорӣ, яъне ки иловагӣ. Бинобар ҳамин муассисаҳои илмиро зарур аст, ки оиди масъала, яъне ки ин паём яке аз дастурҳои асосӣ ва роҳнамо барои ҳар як корманд ё ки миллати тоҷик шуд. Чунки аз дигар паёмҳо бисёр як ҷиддӣ фарқият дошт. имрӯз зарурати ҳарчи бештар истифодаи мақсадноки замин ва гирифтани на як-ду, балки 3-4 ҳосил ба миён омадааст. Бо дар назар дошти вазъи ҷаҳони имрӯза, тағйирёбии иқлим, хусусан камобӣ ва хушксолиҳои пайҳам дар бисёр кишварҳои дунё, болоравии нархи маводи ғизоӣ дар ҷаҳон ва таъсири манфии омилҳои зикршуда ба бозори истеъмолӣ, тамоми имкониятҳоро барои рушди соҳаи кишоварзӣ сафарбар созем. пешвои муаззами миллат дар паёми хеш, ки санаи 28 декабри соли 2024 баён намуданд, ба кулли мардуми кишвар, ба комплекси агросаноатӣ, олимон, хоҷагидорон, ки истифодаи самаранокии ҳар як ваҷаб замини корам, мақсаднок ва оқилона истифода бурда шавад, ки рӯз аз рӯз аҳолии мо зиёд шуда истодааст. мо бояд на аз ҳисоби масоҳат, балки аз ҳисоби агротехникаи парвариши зироат ҳосилнокии баланд ва таъмини амнияти озиқавариро таъмин намоем. натиҷаи таҷриба дар минтақаҳои гуногун гузаронида шуда шаҳодат медиҳад, ки зиёд намудани маҳсулоти кишоварзӣ аз ҳисоби дар заминҳои обӣ парвариш намудани 3-4 ҳосили зироати саҳроӣ дар ҳақиқат имконпазир аст. мо метавонем ки ҳосили донро ду маротиба гирем, то яст 50 сентнер. Масалан, бо кадом роҳ? Мисол, бо роҳи кишти гандум дар тирамо ва кишти ҷуворимака дар кишти масалан моҳи июн, ё ки вобаста аз минтақа охири май аввали июн. мо агар аз навъҳое ки мано масалан нави ормон мо дорем, хоҷагиҳо деҳқоно аз мо гирифта истодан 70 сентнер, 7 тонн. Агар мо дар кишти такрори 80% дигар, яъне ки мо ҷуворимака гирем, мешавад 15 тонна. баъд аз гирифтани онҳо метавонем ки бо кишти иловагӣ, зироатҳои фосилавӣ, зироатҳои хӯрок-чорок 4 яъне ки ҳосил дар вилояти Хатлон пурра гирифта метавонем. Чунки мо қариб ки 9 моҳ ана ҳисоб кунед 270 рӯзи офтобӣ дорем, яъне ки аз 10 дараҷа боло ҳаст дар вилояти Хатлон. дар вилояти Суғду масалан минтақаҳои дигар мо метавонем ки бо дигар кишти омехта гирифта мо метавонем 4 ҳосила гирем.
ба сифати кишти такрорӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ҷувори макка, ҷуворӣ, шолӣ, арзан, марҷумак, лӯбиё, лӯбиёи чинӣ ва мошро истифода мебаранд, ки ҳам бозору таъмин ва ҳам захираи хонаводагиро пурра намуда истодаанд. зироатҳои лӯбиёгӣ яке аз зироатҳое ҳастанд, ки барои кишгардон махсусан зироатҳои беҳтарин мебошад. айни замон бисёри хоҷагидорони мо якакиш бисёртар истифода мебаранд, чунки зироатҳои лӯбиёгӣ дар таркиби решаашон аз 100 то 120 килограмм нитрогени биологӣ дар замин боқӣ мемонанд аз решаашон. зироатҳои лӯбиёгӣ пешинакишти беҳтарин мебошанд, ки баъд аз зироатҳои лӯбиёгӣ 7 то 8 сентинер зироатҳои ғалладонагиро ҳосилнокии онро зиёд мегардонанд. маврид ба зикр аст, ки дар доираи дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат гузаронидани кишти такрорӣ ба ҳукми анъана даромад. таҷрибаи кишоварзони мамлакат оид ба маданияти истифодабарии замин, бахусус заминҳои обӣ беҳтар гардида, дар заминҳои таъйиноти кишоварзӣ кишти такрорӣ гузаронида мешавад. имрӯз хоҷагидорони мо метавонад аз ин боду ҳавои мусоид истифода бурда барои кишти баҳорӣ, алал хусус пахта, тоза намудани ғӯзапая аз заминҳо ва шудгори босифати он заминҳое ки барои кишту кори баҳорӣ омода мешавад бо тракторҳои тасмачарх ва агар обҳои ҷорӣ бошад бо яхобмонии ҳамон заминҳое ки аз касаливу аз ҳашароту аз алафҳои бегона нест шудани ҳамон заминҳо ва барои гирифтани ҳосили дилхоҳ ва як сифати хуби зироат бошад, растанӣ бошад, бояд аз ҳозир омода ва дар ҳамин агротехникаи ҳамин парвариш бояд саҳлангорӣ накунанд. тибқи маълумоти солҳои охир майдони умумии заминҳои кишти такрорӣ дар ҷумҳурӣ қариб ба 200 000 гектар расидааст. панҷ нави зироатҳои кишоварзӣ аз он ҷумла 2 нави пахта, 2 нави гандуми сахтона ва 1 нави ҷави ҳисорбист минтақабоб гардиданд. ҳамзамон барои минтақабоб гардонидан пахтаи миёнанахи нави тоҷикистон 34 ба комиссияи навсанҷӣ супорида шуд. зери таваҷҷӯҳ ва роҳнамоиҳои пешвои муаззами миллат дар замони соҳибистиқлолии мамлакат маданияти истифодаи замин куллан беҳтар гардида, аз як қитъаи замини обӣ гирифтани 3-4 ҳосил ба ҳукми анъана даромад, ки барои ба маротиб зиёд намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ мусоидат намуда истодааст. мо метавонем дар заминҳои лалмӣ ду ҳосили дом гирем, чунки заминҳои лалмӣ аз боришҳо таъмин ва нимтаъмин дорем. мо 50% заминҳои лалмии мо аз боришҳо таъмин аст. мо 260 000 замини лалмӣ дорем, лекин мутаассифона имрӯз саманнок истифода бурда наметавонем, чунки бояд онро мо кишгардон кунем, корҳои дигар корҳоро кунем, ки фақат бо ҳамин як зироат кор кардан яке аз масъалаҳои асосии ҳосили пас гирифтан ин кишгардон аст. мо имрӯз он кишгардонҳое ки дарозмуддат аз байн бардорем, кишгардонҳои кӯтоҳмуддат багузарем. 1 сол ин зироат, дигар зироат
агар мо заминро иваз накунем дигар накунем он ба касалӣ пайдо шуда кадом зироат бошад набошад ин масъаларо мо ҷиддӣ бояд рафтор кунем технологияи инноватсионро мо метавонем ман бовар дорам на танҳо дар институт ҳатто дар филиали институти зироаткорӣ дар вилояти хатлон мо он ҷо ҳам озмоишгоҳ дорем ки ҳатто 3-4 ҳосила мегирад фақат онро дар истеҳсолот ҷорӣ кардан дар кор. кишоварзони заҳматписанду меҳнатдӯсти тоҷик кӯшиш ба харҷ дода истоданд ки тамоми дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар самти истифодаи босамари замин иҷро намуда дар баробари фаровонии дастурхони худ маҳсулоти зиёдатиро ба бозор бароварда ғановати бозори истеъмолиро бо анвои гуногуни хӯрока таъмин созанд. пойгоҳҳое ки масоҳати заминро дар бар доранд барои таҷриба омӯзиш ва татбиқи он навъу навъҳое ки зиёд мешаванд дар истеҳсолот ҷорӣ намуда истодаанд. соли 2024 304 гектар зироати ғалладонагӣ кишид ки аз он мо 1111 тоннаву 38 килограмм тухмии аълосифат ба даст овардем ки зиёда аз 75 хоҷагиҳои деҳқонӣ аз миқдори 1 гектар то 40-50 гектар дастраси онҳо намудем. яке аз афзалиятҳои кишти такрориро олимони соҳаи кишоварзӣ ин зиёд намудани маҳсулот арзёбӣ мекунанд ва таъкид менамоянд ки гузаронидани кишти такрорӣ аз бисёр ҷиҳат ба манфиати марди деҳқон мебошад. имрӯз дар тамоми дунё аз ҷумла дар ҷумҳуриямон яъне ки тағйирёбии иқлим бениҳоят дар як дараҷаи сурат гирифта истодаст. Масалан махсусан зироати маҳсар бениҳоят ба хушксолӣ ва ба зимистон яъне ки ба хунукӣ тоқатовар аст. мана мо дар моҳи ноябр аллакай киштии зироата гузарондем дар хоҷагии таҷрибаи зироаткор дар майдони қариб 10 гектар бо технологияи инноватсионии имрӯза, яъне ки мо ҳам зироати маҳсар ҳам зағиро яъне ки инноватсия дар он сурат гуфта истодам ки ҳамаи он корҳое ки солҳои пешин буд, масалан ҳамаи деҳқонон дар баҳор киш мекарданд, ҳам зағир ҳам маҳсарро махсусан дар заминҳои лалмӣ. имрӯз мо ҳамин технология ба кишти тирамоҳӣ овардем. деҳқонон бо тарзи яклух киш мекунанд, лекин мо тавсия метиҳем ки бо кишти васеқатор байни 1-60 сантиметр зичини оли 120,000 дар 1 гектар ва бо дар ҳамон техникое ки мо киш кардем бо ғизодиҳии фосфорӣ калигӣ дар тирамо ва дар баҳор бошад бо ғизодиҳии 80 килограмм яъне ки нитрогени албатта пӯшидан лозим. кишти такрорӣ василаи муҳими гирифтани ҳосили фаровон ва таъмини талаботи бозори дохилӣ бо маводи ниёзи аввал боқӣ мемонад ва олимон дар шароити зуд тағйирёбандаи ҷаҳони муосир тавсия медиҳанд ки ҳар як хоҷагидор бояд заминро манбаи муҳими таъмини ниёзҳои рӯзгор эҳтиёткорона ва пурсамар истифода барад. селексия, тухмипарварӣ ин ҳамаш ҳамин илм аст. агар селексия мисол ба қувват кор накунад, нави хуб ихтироъ накунад, пешравӣ намешавад. вақте ки ноябандӣ мешаванд, мо аз ҳамин тухмипарвариш бисёр диққат медиҳем. дар худи хоҷагиҳо аз ин хоҷагиҳо ба дигар хоҷагиҳои ҷумҳурӣ бурда
мерасад ин навъҳо. дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон пеш аз ҳама фарогирии дуруст ба роҳ мондани истифодаи оқилонаи замин ва таъмини ҳарчи бештари мардум бо маводи ғизои истеҳсоли худӣ умуман андешидани чораҳо ба хотири таъмини амнияти озуқавории кишвар мебошанд.